шоми 14 соли равон корвони кӯмакҳои иҷтимоӣ сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба шаҳри Кӯлоб ворид гардид ва дар ҳамин радиф бо такя ба дастуру ҳидоятҳои ғамхоранаи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мардуми Бадахшони кӯҳӣ иқдом гирифтанд ки ёрии моддии хешро ба сокинони аз офати табиӣ осебдидаи шаҳри Кӯлоб расонанд. бо супориши раиси вилоят мо ёрдамро ба Кӯлоб овардем ва мо шоҳиди он будем ки соли 2015 дар дараи Барсем ноҳияи Шуғнон сел ки фуромад, сокинони шаҳри Кӯлоб ба мо бисёр ёрдам карданд ва мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем ки мардуми шарифи шаҳри Кӯлоб ба мо ёрдам расонданд ва мо ира фаромӯш намекунем. бояд гуфт ки хислатҳои неку шоистаи миллати тоҷик ин дар ҳама ҳолат дар паҳлӯи ҳамдигар будан ва кӯмаку ёрӣ ба ҳам мебошад.